Забондарозу поланги ишқ оғозишкӣ баъди зону бизанаш резону фарёдишкӣ раҳму шавқатишку ё аҳмиятиш синад рафторат рута сиёҳ кад рафториш сиёҳ дурунат то чанде сухти ты то рафту бепарво шидак удати ҳамара диды ошиқа надидак лоиқи ғам донистави лоиқи хушбахтӣ не вайрон кардак ки рафты да фикри соз киниш набудак 6 сол ба гап гуфтан осонай 6 сол ма дастири ваю ваяй ма гирезонай осиёби ба навбат гуфтияни чархи гардун худоҷон дарди мара асло ба ӯ нагардон ҳо ма то ҳол дуогӯи ишқи тӯюм ширинхоҳи тақдири ту баиса тақдири шурум гурум даргираву нафас беёдат ҳаромум буд агар мисрае бесабаб шида бошае ҷо даст ба каштали ишқ мезанам хушбахтӣ мехома баи дар то боварам нек то кай метадавом ту ҳар нафас ҷон бигирам ма ҳар нафас ҷон мерорум расидем ба ин рӯзам ки мегӯм ма сер шидам бас қасди сӯхтанӣ ки дорӣ маим барот месӯхтагӣ агар вақти ту хушава маим барот мемурдагӣ чанд сатр ба ёдат деҷод шида чанда шидак саб ту мегуфтӣ ҳамаш мегузара ба гузашти вақт 6 сол гузашту фоида накард ягон баҳона 6 сол ай хона ҷадидон ай ҷадидон хона ба яксам ба як умед ки ин саб хабардор кунад ки бо ай дарди ту ман чӣ ба халосӣ намеёвуд бо ёди тираман чӣ ба накарда наметонам чӣ ба накарда наметонам ва бидонам охи агар ки аймати да чӣ нарасид ки қасухту мурдани мо ба дили киши чӣ хедил буд ки як бор раҳмаш наомаде санг дил бифаҳма ки бо ай дарди ту ман чӣ ба халосӣ намеёвуд бо ёди тираман чӣ ба накарда наметонам